برنامه چشمه امید با سعید مراد دولتов هر روز شنبه در شبکه‌های دی فیلم. ассалому алейкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳамватанони муҳтарам. хеле миннат дорам ки шумо дар барномаи чашмаи умед интизор шуда ҳар ҳафта нигоҳ мекунед ва активно участвовать кардаед студиятон. Ин хеле хуб аст. ман дида истодиам ки шумо фаҳмишатон рӯза рӯз ба пеш рафта истодааст, фикронатон дига шуда истодааст. ҳамин чизе ки дар ин дунё мебинед, ин натиҷаи фикронаи одам аст. ман ин либосе ки ману шумо мепӯшем, хонае ки месозем, дафтаре ки ману шумо ба дастамо дорем, телефоне ки истифода мекунем, самолёте ки ҳаво парвоз мекунем аз як шаҳр дигар шаҳр, ё ки доруворие ки ману шумо мехӯрем барои саломати мо беҳ кардан, ҳамин чизҳо вақташ ба набуд. ҳамин чизҳо ба дасти одам шудаги чиз ҳастанд. ҳамин шаҳрҳои ободе ки шумо мебинед, ҳама ино ба дасти одам шудаги чиз ҳастанд. ҳама ино як вақти фикри инсон буданд. ҳамина инсон сараш ба фикраш омад, аста аста ҳамуна болои қалам овардана ёд гирифт. вақте ки болои қалам овардана ёд гирифт, аста аста ҳамин чиза уже сохтанаша ёд гирифт. инсон ҳамин чиза мулоим ҳамина сохтанаша ёд гирифт. барои ҳамун чӣ қадар фикри шумо тоза шад, чӣ қадар фикри шумо тавоно бошад, ана шумо тавоно мешавед. фикронаи шумо ин забони майнаи сари шумо ҳаст. эҳсосоти шумо ин забони бадани шумо ҳаст. вақте ки шумо худатона нақс ҳис мекунед, вақте ки шумо эмоциятон, мисол ҳиссиётатон хуб ҳаст, шумо ҳаракататон бисёр аст, қуввататон бисёр аст. вақте ки шумо худатона вазнин ҳис мекунед, мушкил ҳис мекунед, анами ҳиссоти шумо хел ғамгинӣ ҳай, зиққӣ ҳай, коратон ба пеш намеравад. шумо тавоно шудан наметавонед. барои ҳама қадар шумо бояд ки ду чиза фаҳмиданатон беҳад зарур, ки ҳар чизе ки дар ин дунё мебинед, ин натиҷаи меҳнати фикронаи одам аст. дуюмин чизе ки барое ки одам ҳамон илмашу ҳунараша истифода кардан тод, ҳиссиёти баланд доштанаш дар кор аст. мисол одамои бисёр аст ки илм дорад, не ки ҳамон илма истифода бурдан наметавад. одамои бисёр аст ки маълумоти олӣ дорад, не ки зиндагии хуб сохтан наметавад. одамои бисёр аст ки хеле тавоно аст, мисол ҳамин худованд ҳамон таланту ҳунара додагӣ ҳаст, не ки ҳава тараққӣ кардан наметавад, тараққӣ додан, истифода ҳаёт ба бурдан наметавад. ба сабаби чӣ? ба сабаби оне ки худаш ба боварӣ надорад, фаросаташ камай, характераш слаби ай. вақте ки шумо ҳамин характератон слаби шуд, шумо нисби роба аз баҳри кор буромадан мегиред, як камакак мушкилӣ баафтед, аз баҳраш мебуред. камакак мушкило меафтед, аз баҳраш мебуред. анако ҳамватанони азизу гиромӣ, гуфтаниам ки мехоҳам ки ҷавоб диҳам тестҳои гузаштаги ба ҷавоб диҳам. бисёр фикрҳои шумо анча чизҳо ҷамъ шудагӣ аст. барои ҳам мехоҳам ки ҷавоб диҳам. 4400 чанда комментария шудагӣ аст. таги дарси 12 ба ман ҳамаша қариб хондам. 6 соат пашти вақтам рафт. ҳамаша қариб хондам. 2-3 соат як рӯз дига, имрӯз бо як 2-3 соат дига аст, пагои рӯз бо ҳамаша ман мехонам. ман кадом комментарие ки мардум менависад мехонам. чӣ ба? ман мехоҳам ки фаҳмам ки дар майнаи сари шумо чӣ шуда истодааст. муаллиме ки дарси талабая тафтиш намекунад, вай муаллим нест, вай устоз нест. барои ҳамон устоз ки гуфт талаба такрор карданаш дар кор, муаллим диданаш дар кор ки ҳамон уравни талаба то кадом уравна буромад. ба кадом мақсад мо ин тестҳоя гурзонем? ба мақсади оне ки ман хостам ки фаҳмам ки уже майнаи сари шумо то кадом дараҷа тайёр шудагӣ аст ки метавонад ки бинад ки шансҳои нав, возможностҳои нав дида метавонад ё не. якум чизҳое ки мехоҳам ки ҷавоб гум, бисёри шумо нависдаги ҳастед ки китобҳоро аз куҷо дастрас кардан метавонем, аз Play Market, тоҷикиш ба ҳасми несми. ҳамватанони азизам, тоҷикиш ҳозир нест, тоҷикош мо карда истодем. русиш тамоми ҷоба ҳаст, аудио китобҳом ҳаст, русиш ба тоҷикош ба татар мо мекунем. тоҷикош ҳам меша, аудио книгаош, электронни книга ҳамаш мешад. аста сал дига камтар дига вақт дар кор барои ин кора кардан, команди мо кор карда истодаст ин чизҳо, ба ин чизҳо мешад. анакун китобҳоя, агар ки баъзетон ҳастед китобҳоя бо забони тоҷикӣ аз куҷо дастрас кунем, нигоҳ кунед, бо забони русӣ тамоми магазинҳои китобе ки дар Россия ҳастанд, Читай город, мисол Азонру, тамоми чизҳо ба Қазоқистон, Қирғизистон ва ба Миламан, ҳамин чиҳо шумо дастрас кардан метавонед китобҳои мана. анакун вақте ки шумо китобҳои русиша бо забони русӣ, вақте ки бо забони тоҷикӣ мехоҳед, аз Россия дастрас кардан метавонед. телефони 8 926
926 تکرار میکنم 926 000 این حبیب الله کتاب های با زبان تاجیکی شما به دسترس کردن میتود. голос мигрант гуфтаги ҳамин хел вай аст, влогер аст, бисёр бачаи хуб, бисёр хизматкардаги халқи мо ба барои ҳамон ба ман китобҳои ман ҳаст, ҳамон дастрас карда метавонед китобҳои тоҷикӣ дар территорияи Россия. дар Тоҷикистон бошад 77 333 40 20 77 333 40 20 ин телефони колл-центри хонаи дониш аст ва ё шумо ба ҷавоб метиҳед, мегӯед аз куҷо шумо ба осон аст ин китобҳоро дастрас кардан дар даруни Тоҷикистон. гиред хонед, вақте ки шумо бисёр мехонед, майнаи саратон пурра шудан мегирад. вақте ки шумо бисёр мехонед, фикронатон тоза мешавад. медонед, анамин майнаи сари шумо як скорост дорад. ман мисол баъзе одам суръат дорад, не, баъз суръати фикронаи инсон аст. баъзе одама бинед, агар ҳамин пешаш ба як масъала монед, тез ҳаллаша ёфтан метавад. баъзе одамо ҳалли ҳамон масъала ёфтан наметавад. баъзе одамо фикр кардан мегирад, роҳи ҳалли ҳамон масъалаша намеёбад. мумкин шумо ин чиза аз сар гузронид дидагӣ бошед. бисёр одамо наметавонед ин кора кардан. ҳалли масъала ёфтан наметавад бисёр одамо. ман бисёр дидагӣ дия ҳалли масъала кардан наметавад бисёр одамо. чунки фикронаш хомай. вақте ки одам фикронаш хом шуд, ин чизро кардан наметавонад. барои ҳамон агар шумо бисёртар китоб хонед, суръати фикронатон дигар мешавад. дуюм чизе ки мехоҳам ки ба шумо гӯям, дарси гузашта ман дар бораи имрӯза шароити чӣ хел бизнесмениҳои мо якдигараша хор кардан, паставид кардан, якдигараша азоб додан анишон гуфтагӣ будам. ба кадом мақсад? ба он мақсаде ки халқи мо ҳамин рӯз сар карда бояд ки ману шумо дигар шавем, фаҳмиши ману шумо дигар шавад. медонед, маҳалчигӣ, бахилӣ, якдигара азоб додан, ғам додан, ғурбати якдигар, ман ҳамин чӣ чизе ки мо менталитети мо ба мебинетон, ҳамин чизҳо аз камақла мешавад. ҳамон чи монда истодааст аз сабабе ки массави народ, халқи умма ҳама вақт ҳамагӣ ҳаракати болои илм накарда истодааст. Якта муваффақ шудагӣ, якта не ки ҳаме вай ҷамъ кунед 20 касан ё 50 касан ё 100 касан, 10,000 кас точно намебурад. анако халқи умма соҳиби илм кардан дар кор. чӣ хеле ки мактаби миёна ҳамаи хондану навиштана ёд дод, мо ҳамаи халқа мо ёд додана мо дар кор. баъд муҳит дигар шудан мегирад. барои ҳамон муддат ба мо дастгири якдигар шуда метавонем. бародарои азизам, бизнес мушкилай, бизнес дар ҳақиқат мушкилай. барои ҳамон вазнинӣ дорад. агар ки шумо ҳамкорагӣ қати якҷоя кор кунед, коратон хеле пеш мерад. агар ки шумо якҷоя кор кунед, тез даромад одам пеш мерад. кредит нагиред, қарз нагиред. беҳтар аст ки якҷоя кор кардан ёд гиред. чиба вақте ки шумо кредит мегиред, ҳаме вай риск болои сари шумо мебиёд, ҳаме мо хатар вазнинӣ болои сари худатон ба мебиёд. вақте ки шумо қарз мегиред, ҳаме вайам болои сари худатон ба мебиёд. фаҳмидед? ҳаме мушкилеш. не ки вақте ки шумо партнёр қати кор мекунед, ду каса осонтар аст вай мушкили ҳал кардан. партнёр қати кор кардан, ҳамкорӣ кардан, ду каса се каса психологически рӯҳонан вазнинай, не ки вай беҳтарай. чунки яке бизнесатонам нашавад ки ҳаме пулатон нест намешад, як қисмаш нест мешад. як дуюмаш ин ки ду кас се кас албатта як роҳи наҷоташа меёбад. як кас мумкин натавонад ёфтан, ду се кас точно меёбад роҳи наҷоташа. ман дар ҳамин бизнес бисёр вақт ин чиза дидагӣ, ман бисёр бизнесон ба ҳамкорҳо дорам, ин чиза аз сарам гурзонда истодиам. и ҳар рӯзе гаштаю баргашта хулоса мебиём ки ҳамкорӣ кардан 1000 бор выгоднее, чем худтоқа кор кардан. барои ҳамон ёд гиред. ҳамкорагӣ ба шумо маҷбур мешавед ки шаффоф кор кунед. ҳамкорагӣ ба шумо маҷбур мешавад ки аз касса пул нагиред. пул оборот ба мемонад, пул худи тиҷорат ба мемонад. аз бизнес пула гирифтан наметавонед. ҳамкорагӣ ба агар вақте ки худатон тоқа бизнес доред, гумон мекунед ки ин пули шумо гирифта кори худатонро карда мегиред, гирифта пула кори хоҷагитон ба кори зиндагитон ба расход мекунед, бизнес бепул мемонад. ҳамкорагӣ ба расхода контрол мекунед, хароҷота.
шумо доимо хароҷотро контрол медоред, назорат карда меистед. Агар худатон тоқа бошад, шумо пеши ягон кас ба отчет наметиҳед, ку пеши ягон кас ба ҳисобот ки наметиҳед, шумо ихтиёри худатон қатъӣ карда мегиред, хатоятон бисёр шуда мегирад. Барои ҳамон ҳаракат кунед ки кор кунед, вай қатъие ҳамкора қатъие ҳамкора кардан ёд гиред. Анако мехоҳам ки як чандта чизи дигаам гап занам, баъд тестоя ҷавобаша мегӯям, ҳамин тестомое ки вай кардаги ҳастедон. ҳамватанои азиз, ман мехоҳам ки комментарияҳо ба дигар нанависедон. Муаллим номзадатон намонед президенти ба, президенти хуб мешед, ин хеле гапо. Ман сиёсатмадор не, ман намехоҳам ки шумо сиёсат ба хуш кунедон. Ман мехоҳам ки иқтисодиёти экономики Тоҷикистонро бардорам. Ман мехоҳам ки ҳар як шахсое ки ҳамин экономика ба иқтисодиёт ба соҳибкорӣ ба ҳавасаш аст, ҳамона дастгирӣ кунам ки ҳамаш соҳибкор шавад. Ман мехоҳам ки қабати ҳукуматамо ба истода ободӣ кунем. Ман аз паси халқам ҳастам. Ман ба сарфи назар касе ки халқам ба хизмат мекунад, ман аз паси ҳавай. Ман қабати халқам ба меистам. аз дур истода гап намезанам. Ман қабати халқам ба истода хизмат мекунам. Камакакам бошад ҳиссагузорӣ карда рафтан мегирам ман. чунки ки медонад чанд соли дига мо умр дорем. барои ҳамин қадар ин хеле интизор шуда шиштан ки вақти беҳтар мебиёд, баъд мо мерем ватан ба ободӣ мекунем, ё ки шишта гуфтан ки ой ҳозир налог зиёда аст, ё ки ин чӣ қимат аст, вай чӣ паст аст, ман интизор шуда истам. Ин фикрои хом аст. кадомоитон ки ватан ба хизмат карданӣ ҳастед, омада қабати давлатамо ба истода кардан гиред. гапҳои хоми мардум ба дода нашавед. гапҳои хоми мардум ба дода нашавед ки яке ба Тоҷикистон ба қин аст кор кардан, яке ба инҷи ба налог зиёда аст. ҳаме тарафи дунё ба налог ҳаст. ҳаме тарафи дунё ба ҳамин орган контрол мекунад бизнеса. тамоми дунё ба ҳамин мушкилҳо ҳаст. баъзе ҷо ба ҳавай камтарай, баъзе ҷо ба камтар зиёдатарай. тамом. ман намегӯям ки мо ба бисёр аст ё паст аст. мо ба монанди ҳамин дигар давлатҳо ҳаст бачаҳо. просто туре кор кунед, профессионална кор кунед, шумо ба ҳеҷ ки кораш нест. хато ки кор кардед, шумо ба кораш ҳаст. нигоҳ кунед, як чӣ мегӯям, шохи дарахте ки аз девор берун мебиёяд, ҳар як кӯчагард аз меваи ӯ тамаъ мекунад. диққат, шохи дарахте ки аз девор берун мебарояд, ҳар як кӯчагузар аз меваи он тамаъ мекунад. ин чӣ гуфтаи гап? вақте ки шумо аз рамкаи қонун биромадед, вақте ки шумо аз доираи қонун биромадед, баъд шумо ҳар як раҳгузар тамаъ мекунад. ба хотир набароред. вақте ки шумо ҳамин ҳаракат мекунеду рамкаи қонун ба зиндагӣ мекунеду рамкаи шариат ба ҳамон як доираи шариат ба доираи қонун қатъи кор мекунед, шумо ҳеҷ ки кораш нест. чунки ки шумо турӣ кор кардаиста бошед, аз чӣ метарсед? турӣ кор кардан гиред. барои ҳамон омада кор кунедон. барои мана дуруст фаҳмедон. ман сиёсат ба хушмешудагии инсон нестам. ман ба ин чӣ дар кор нест. чунки ки фикру хаёли ман барои пешравии иқтисодиёти Тоҷикистон аст. барои пешравӣ, барои хизмати тамоми миллати дунё. ман аввал мехоҳам ки миллати худам ба хизмат кунам, 1-3 сола 5 сола, ба тамоми инсоният ба хизмат кунам. ман фикрам мана ин чӣ бебанда аст. фаҳмидед? барои мо мехоҳам ки мана ягон вақт сиёсат ба хуш накунедон. ҳар як касе ки хизмати ватана мекунад, ҳамин рӯза ба муҳтарам президентамо бисёр хизмат карда истодаанд. ман қабаташон истода кардаам мегирам. кадомет ки хоҳӣ омада истода кун. аз берун истода гап назанедон. омада меҳнат кунед, ватанамо обод карданамо дар кор. кӣ мекунад ватани мо? японсо мебиён мекунанд? не. хитоиҳо омода мекунанд? не. хитоиҳо омода беҳтарин чизи мо канда мебаранд. ману шумо тестатар ба қувват шуда, тавоно шуда ин чизо карданамо дар корай. бочи баъзетон навистагӣ ҳастед комментароба ки муаллим адреси ҳамо хонаи дониш куҷо ба. ман наздикӣ ба уже кушода мешавад хонаи дониш мегӯм. якташ пеши институти иниаз аст ку 103-104 микрорайон Душанбе пеши институти иниаз ба уст қабатҳои ҳавай ба аст. якти дигаш микрорайон 46 ба Саховатаваш ба унҷи ба аст. бо якти дигаш Ваданасос ба шуда истодааст. якти дигаш тарафи Повороти Россия ба шуда истодааст. бо якти дигаш тарафи манаи 9 километро ба шуда истодааст. бо тарафи Хуҷанд ба мекунем, Пролетар ба мекунем, Кони Бодом. 100 дона мо ҳамина аста тамоми Тоҷикистон ба карда истодем бача. кадомоитон ки мехоҳед ки ҳамин қатъи ма ҳамкорӣ кунедон хонаи дониш ба. кадомоитон ки мехоҳед ки гӯем халқи мо илмдор шавад. нависед таи комментар ба ё телефонатон ё ватона, мо худомон шумо ба связ мебирем. агар хоҳед ки дар ҳамон
районотон ноҳиятон не ки қатъиман ҳамраҳи ман шуда ҳамкорӣ кардан дар кор ки мо якҷоя кунем ин кора як таман ҳами тоҷикистона дига кардан наметавон як гул хати баҳор сохтан намешад кадометон ки орзу доред ки ҳамин чизҳо ба хуш бошед шарик бошед ҳамин хел ният доред ҳамроҳ шед қатъиман анакун мехоҳам ки дар бораи тесто гап занам 4400 чанда комментарий ҳаст дар YouTube ҳамин 4000 чанда комментарий برادرای عزیز همه من دوتمی سه تا جواب درست یافتم دیگر جواب درست نیست من پر همش با جواب درست گفته استودک میده انا کن رخشانه درست جوابش 20 سومانی من گم میکنم که شما بعضیاتون کامنتاری یکدیگر خوانده نوشتیتون معلوم این چی من نمیفهمم رخشانه 20 سومانی دارد یا که روبل بود سومانی بود خاطرم بهم نیست آپشن 20 دارد انا کن جوابی که 2 جمع 2 ضرب 2 بعضتون 8 نوشتگید بعضتون 6 نوشتگید اگر که شما مکتب میانه خاطرتون باشد اول ضرب میستد بعد جمع میستد 2 ضرب 2 کردن در کار 4 میشه 4 بعد 2 جمع کنید 6 میشد جواب درستش 6 من اونجا با دو تا کارتینکا موندگی دو تا کارتینکا نه که هر دوشم معناش یکی چی با من کارتینکا موندم بعضی شما دختر دیدید بعضیتون کمپیرزن دیدید بعضیتون هم کارتینک یکم با هم دختر دید کارتینک دوم با هم دختر دید تنها هوا دیدید دوم دیگر پالوش ندیدید بعضیتون باشه فقط کمپیر دیدید هم کارتینک یکم با کمپیر دیدید هم کارتینک دوم با کمپیر دیدید هموطنان عزیز معنی سرتون با چیزی که هست همون چیز دیدن میتونید اول زیاد دیدن نمیتونید برای همون آدم وقتی که میبیند یگان شانس یگان خیلی ایده هاش میشد یگان خیلی فکرای بزرگش پیدا میشد برای هوای عملی گردوندن هر چیزی که سرش بای هوای کردن میتود اول زیاد کردن نمیتود نگاه کنید بعضیتون دختره دیدید بعضیتون کمپیر دیدید بعضیتون هم دختره دیدید هم کمپیر دیدید این مضمونش چیه این مضمون اون که من عیناً همین خیل چه خیلی که می کاغذ کارتینکا معنی سرتون قبول کرد همین خیل قبول میکند استراتژی شما آینده شما من مثال بعضیتون میگه که تاجیکستان با کار کردن نمیشد از کجا این فکر شما سرتون جا کردید چرا که دیگرها گفته معنی سر شما میگه پا جا کرده است دیگرها گفته که تاجیکستان با کینای کار کردن و یاد اینش میبود غمان میتیاد حکومت دروغ میاد همین شما قبول کردید معنی سرتون برای همون چی باور میکنید شما با مانند همون کارتینک کمپیر زنک شما 20 بارم که بینید همون کمپیر دیدن میگیرید چون که معنی سرتون همون با عادت کرد بعضی شما میگه که کار کردن میشد دیگرها کرده استوداشم منم میرم میتونم کردن راست که دیگرها کردن چرا من نمیتونستم کردن شما هم حرکت میکنید میکنید نگاه کنید من میخوام که شما فهمید که هر یک چیز یک تنگه دو طرف دارد تمام چیز من میخوام کدوم جهت خوبیش فکر کنید خوبیش حیاتتون با زیاد شده رفتن میگیره جهت بدیش فکر کنید بعدش زیاد شده رفتن میگیرد کار میشد گفته کردن گیرید میشد نمیشد گفته کردن گیرید نمیشد برای همین کارتینک که هم کمپیرک است و هم دختر است در یک کارتینک دو تا است دو تا عکس هم دختر هم کمپیرک دخترک با مانند با امید زندگی کردن آینده به نگاه کردن کمپیرک با امیدی که اوج توس به امید شده ناامید شده از بحر کار برآمدن فکر من این است که کدومش که شما قبول کنید حیاتتون با هوای زیاد شدن میگیرد کدومش که شما خودتون اوبیدیت کردن گیرید تو از خودتون همین خیل گفته خودتون همون با مجبور کردن گیرید و همون با اوبیدیت کنید هوای حیات شما با زیاد شدن میگیرد حیات آدم با همون چیزی پیدا میشد که هم با فهمش دارد برای ما اگر که همه من شما جهت خوبی دولت ما قبول کنیم جهت خوبی زندگی قبول کنیم جهت خوبی ملت ما قبول کنیم جهت خوبی هر یک پارتنر قبول کنیم مثال پارتنر با نگاه کنیم و نگویم که ای وای فریبت میکنند بسیار آدم ها подсознательно مثلا من تگ فکرانهش با
беҳад осторожно шуда кор мекунад ки ҳавай ман ба дурӯғ нагӯ, ҳавай ман ба фреб мехӯрад. ману шумо ҷиҳати хубии инсонҳои қабул карда намо дар кор. ҳаме одам дӯз нест, ҳаме одам дурӯғгӯ нест, ҳаме одам беҳунар нест, ҳаме одам беақл нест. ман мехоҳам ки ману шумо фикрронамои дигар кунем. ман гум мекунам ки ҳамин дута картинка шумо ба як дарси ибрати калом мешуда кун. барои ҳамон ягон вақт според накунед. според накунед ки фикри дигаро хато ҳаст. Не. фикри дигаро ба ҳамин картинка дидед, ҳар як ситуатсия ду паҳлӯ дорад. ҳар як коре ки шумо мекунед ҳавай ду паҳлӯ дорад. барои ҳамон фикри дигаро шумо инкор накунед. гумон накунед ки фақат фикри шумо дуруст аст, правилна, туғри аст. фикри дигаро омӯзед, фикри дигаро гӯш кунед. инкор накунед ягон вақт фикри дигаро. вақте ки шумо фикри дигаро инкор кардед, ба пеш намеравед, доно намешавед. мазмуни гапи ман мана ин. фикри дигаро инкор накунед. ҳаракат кунед ки ёд гиред аз дигаро омӯхтана, гӯш кардана. анамин дута картинае ки ман мондам ба ҳамон мақсаде мондагӣ аст ки ману шумо фаҳмем ки ҳар як кор ду паҳлӯ дорад. ҳар як сухан якчанда паҳлӯш аст. ҳар як рафторе ки инсона мебинед якчанда паҳлӯш аст. сраза ҳа фикри ман дуруст гуфта қарор набуроред. якта аз таҷрибаи кории худам як чизе мегӯм шумо, ман ягон вақт хулоса намекунам. чӣ чизе ки бинам баъд аз ҳамин кори шудагӣ ман ягон вақт хулоса намекунам. мана мисол як вақт пештатар дарси ман ба ага одамо мешистанд, наменавист, айни дарса гузашта истодагӣ наменавист, ман пеш мекардам. чуба ки муносибати вай хунук. вақте ки ту муносибатат хунука ҳиче ёд намегирӣ. ман ҳамин хел таҷрибаи корӣ доштам ки ҳамин одаме ки ҳаракат намекунад, одаме ки наменависад, одаме ки ҳавас қатъи намехонад, вай бефоидаи вай ба вақтата сарф кардан. ман дарс мегузаштам, ҳазор одамам ки бошад ки дидам ки нанависад вай нависад, мегуфтам бародари азиз, хеле пулата гирифта буромада рафт, ман ту ба ёрдам кардан наметавонам. чуба ки ту майнаи сарат ба уже қарор қабул кардагӣ ҳастӣ ки ин дарсҳо ман ба ёрдам мекунад ё не, мешуда буд ё не. ту рафт, ту ба ҳаёт ёд диҳад, ту аз зиндагӣ ёд диҳад. ман ту ҳеҷ ёд дода наметавонам. буромада рафт. баъзе одам буроварда пеш мекардам, пулаша гардонда ду баробар одам биёрда пеш мекардам. мегуфтам хейр, чуба ки ман медонам ки якта ҳамин помидори тосидагӣ, якта ҳамин ангури тосидагӣ ё ки якта помидори як сабзии тосидагӣ як вагон сабзавота вайрон карданаш мумкин. ман вақт таҷриба гузондам, дар ҳамин дарсам як одаме шинондаму гуфтам ту нанавис, ту ман хунукнаразона рафтор кун, ман ин хел шен хунукназарона рафтор кун, ман ин хеле рӯ тамошо карда шен. якта бовар кунед дар байни ҳамин групп ҳамин одама баъд аз танаффус шинондам, ҳамин одам шишта, ҳамин хеле карда, худаша хоб андохта, ман ҳамин хеле. медонед чӣ шуд? баъд аз ним соаташа бинам ҳамин рияди ҳавай ягон 8 кас ё 10 касашам навистана бас кард. ман ҳамон хел шистана сар кард. ман ин хел нигоҳ кардана. худе ки вай чӣ ин гапо ҳамаш понятна, чӣ ман ина медонам. уже хунукназарона рафтор кардан. ҳамтур нигоҳ кунам то охири дарса 3 соат пас нисфи зал аз хондан буромад. фаҳмидед? чуба ки дурной пример заразительный. якта себи ё ки ҳамин помидори тосидагӣ ҳаме яшик ё ясели вагон помидорро тез вайрон кардан метавонад. барои ҳамон ягона роҳи наҷоте аз ин чи ай? ҳамон помидори тосидагӣ гирифта партоед. чӣ қадар тезтар гирифта мепартоед, мондагиша шумо эҳтиёт кардан метавонед. агар не ҳамаша аз даст метиҳед. барои ҳамон ман агар бинам ки шогирдам дарс намехонад сари вақт ё ки шунавандам, ман буроварда пеш мекунам. ман ҳамин хел характер дорам. мегӯям хе буромада буро, хе буро бародарам, ман ту ҳеҷ ёд дода наметавонам. ту ин дарс равно баҳра намегирӣ. ту буромада хонат барав як кори дигата кун, ту аз зиндагӣ ёд диҳад. дар шаҳри Остана ҳозир Нур Султан шудагӣ дарс дода истодиаму, як вақти ҳамин як одам шеш очки дорад дар чашмош, ҳечи наменависад гӯед. ҳечи наменависад, не ки савол-ҷавоби хуб мекунад. баъзе саволҳо ба ҷавоби хуб метиҳад, саволҳо метиҳад. ман хел активна дарс хонда вай ба участвовать карда истодааст, ҳаракаташай. дилам нашуд ки вай пеш кунам. вақте ки дарса тамом кардам, баъд дар бораи дарси оянда гап задам, баъд даст бардошту гуфт ки инвалидҳоам скидка ҳаст ё не? бовар кунед ҳамин дилам шикаст, дилам реш шуда ин гапаша фаҳмидагим. овозаш ҳозирам дар гӯшам ҳаст. 4-5 сол шуд ин кора. инвалидҳо гуфт ягон хел скидка доред ё не? мақсад гапш арзон мешад барои инвалидҳо не? гуфтам чӣ хел инвалидҳо? ба гуфт ки ман чашмам кур, ман намебинам. бовар кунед ҳамин дилам
худе ки ми ях бошад ку ҳамин якас табарзадагӣ бош ҳамон хел шуд ки ман гуфтам эй парвардигор нағзе ки ман ҳамин одама пеш накардам агар не ман як умр худама намебахшидам. дидед ҳар як ситуатсия ду паҳлӯ дорад. ман гумон мекардам ки вай одам аз худписандиша очки монда нанависта истодааст, очки сиёҳ монда. асли ҳол дигар будааст. дидед анами ҳаёт ҳамин хел ҳамон вақт сар карда ягон чиз ба ман хулоса намебарорам то ки ҳар ду тарафа гӯш накунам ё ки ҳар ду паҳлӯша набинам. барои ҳамон баъзе шумо дар мусофирӣ ҳастед, одамо мегӯянд ки тоҷикистон ба қин аст кор кардан. ин гапҳо ба бовар накунед то худатон омода накунед. худатон омода кунед, мебинед аввали кортон мушкил мешавад, напартед, набуравед. аввали кортон қим мешавад, партофта набуравед. ё ки як каса ғурбат карда, як каса таъна мекунад, як каса ганда мекунад, бовар накунед. аввал худатон ҳамон чиза санҷед, баъд бовар кунед. ин беҳад зарур. фикронатон пухта мешавад, шумо мутахассис мешавед, шумо доно мешавед. ман кор бастам, ман роҳбарам, зиёда 3000 коргар дорам, 24 компания ба. баъзе мешавад ки инаш мебиёд ваша ганда мекунад. аввало манам бовар мекардам то ҳамон рӯзе ки ман ҳамин ситуатсия ба нафтидам, ҳамин одаме вай ба дарс ба омадагию очки хати, манам аввало бовар мекардам як кас мебиёд ганда мекунад дигараша. баъд уйла карда зиқ мешудам, мегуфтам чӣ ба ин хел ман ҳамақа меҳнат мекунам ки ино зиндагиш пеш равад, чӣ ба ино ин хел мекунад. зиқ мешудам. не ки ҳамон нақша уже сари ман бафтид, мисол гӯям ҳамон картинки компир сари ман бафтид, картинка. анакун дуюм ки мебиёд ҳар чанд ки мехоҳад ки ман ба фаҳмонад ки ситуатсия дигарай, ман қим мешад ва қабул карданам. не ки аста ман ҳамин чиза ёд гирифтам. як кас биёд вақте ки гап мезанам мегӯям майлаш хуб, ман ҳавая қабул намекунам, просто худам ба гирифта нигоҳ кардаша местам дар сарам, мегӯям майлаш, дигарашам гӯш мекунам, сеюмашам. вақте ки 4-5 аз 5 паҳлӯш нигоҳ карда гӯш мекунед, баъд мефаҳмед ки ситуатсия чӣ хел аст ҳар паҳлӯш. барои ҳамин қадар шумо бояд ки ин чиза ёд гиред. агар ки хоҳед ки соҳибкор шед, муваффақ шед, роҳбар шед, бе ин муваффақ шудан намешавад. ҷиҳати хубиша дидана ёд гиред. шумо ягон вақт хато намекунед агар ки ҳар як инсон ба ҷиҳати хубигарии ҳамон инсона дидан тавонед. шумо ягон вақт хато намекунед агар ки ҳар як инсона тарафи хубиша дида ҳамон ба беҳтар ҳамон хуби ҳавая қабул кардан гиред, вай нисбати шумо хуб шуда рафтаам мегирад. не ҳамон инсона фақат гандагиша дидан гиред, вай ганда шуда рафтаам мегирад. анакун бовари комил дорам ки рӯхшона 20 сомон аст. шумо ин теста то ручка қатти кор накунед ёфта наметоед. агар ки бе ручка кор карда ҳамто калатон ба ин хел ҳисоб кунед, ёфта наметоед. бовари комил дорам, куллан бовар дорам. калатон қина ёфтан қин. не гирифтед ручка гирифтед, навистана сар кардед, тез меёбед. барои ҳамон диққат карда истед. диққат. ин чӣ мазмун дорад? ин мазмуни оне дорад ки фикратона коғаз ба оварда кор кардана ёд гиред. вақте ки фикратона коғаз ба оварда кор кардана сар кардед, хатоиҳотона мебинед. камбудитон ислоҳ мешавад. то коғаз ба кор кардана халқи мо ёд нагирад, куркурона кор карда, хатое карда, расходаш зиёд шуда пеш ба намеравад. нақша қатти кор кардана ёд гиред. ман бовари комил дорам ки ҳамин тесте ки ман рӯхшонома додам, то коғаз ба кор накунед, ҳаллаши намеёбед. фаҳмидед? ин беҳад зарур. агар шумо диққат карда истед, квадрата, ман ин квадрат додам ки онҷо ба ман квадрат нишон додам, гуфтам чанд квадрат аст. бисёрото навистед ки 16 квадрат, 17 квадрат, 27 квадрат, 64 квадрат. برادر من کوادرات گفتگی بعضی گفته یک کوادرات است و پشت решетка با ایستادگی نگاه کنید نه از همین 4,500 قریب 4,500 комментарий 2-3 правильный ответа همونجا با 30 квадрата ёбед вая ана кун шумо вая ҳам то ёфтан наметоед
то ручка як нагиреду коғазға тикор накунед. Ручка ка гирифте коғазға тикор кардед меёбед амон 30 квадрат. ин гапа барои чӣ гуфтам? барои чӣ ин теста шумо ба додам? чӣ вақт ҳозир амон квадрата шумо ёфтан натонистед? чӯбаки шумо чуқур фикр кардана ёд гирифтанатон дар кор. вақте ки чуқур фикр кардана ёд гирифтед, як мебинед 16 квадрат назаратон ба. бо ки чуқуртар ки рафтед, 17 шуд. бо чуқуртар ки рафтед, ана бо 2 дига пайдо шуд. бо чуқуртар ки рафтед, вау, бо ана 4 дига. ана мехела рафтан мегирад. ин чӣ гуфта гап? шумо ҳаётатон ба ҳамон чизе пайдо карда метавонед ки абболои ҳавай диққат карда кор кунед. абболои ҳавай бо болош ба фикронатона ҷамъ кунед. максимална фикронатона чуқур мондан гиред. бо роҳҳои беҳтараша меёбед. бизнес ҳамин хел, соҳибкорӣ ҳамин хел, тамоми кор ҳамин хел. ҳамон идея ки шумо саратон ба мебиёд, спонтанна ва хом сар накунед. мардуми мо чӣ хелай? медонед чӣ хел кор мекунем? мана ду кас мешинанд, бия ҳамин кора мекунем, магазин мекушем, рафтан сар кардан. ё бед аптека мекунем, рафтан сар кардан. ҳаме ҳамон кора мекардагитона аввал коғаз ба биёред. барое ки расходатон кам шад, хароҷотатон кам шаду хатарнокии бизнестон кам шад. медонед чӣ ба бисёр мардуми мо банкрот меша, кораш пеш намерад? нақшакашия наметод, коғаз ба фикр кардана наметод. шумо коғаз гиред, коғаз ба фикр кардан ёд гиред. вақте ки коғаз ба фикр кардана ёд гирифтед, хатоятон кам мешад. як, дуюм, срок, вақте ҳамон мақсад ба расидан кам мешад. ду, тез, мисол 3 сола кора 2 сол ба кардан метавонед, 2 сола кора 6 моҳ ба кардан метавонед. ана кун 1000 сума кора 100 сум ба кардан метавонед. вақте ки шумо ин ба кор карда диққат карда кардед, мегӯям ки 1000 сума кора 100 сум ба кардан метавонед. чӣ ба фарқияти мардуми ман ҳамин мусулмону фарқияти мардуми форсу фарқияти мардуми ҳамин запад, медонед чӣ ай? америка, европа ва ё нақша қатӣ кор мекунад, мо таваккал қатӣ кор мекунем. мега таваккалаш ба худо кун нағз мешад. не, шумо аввал нақша кунед, меҳнаташа кунед, аз шумо вобаста будагиша кунед, баъд таваккалаш ба худо кунед. ҳамин мошин ба бензин нарезед, мошин раҳ намерад, 1000 таваккалаш ба худо кунед ки. ҳамин баллони мошин агар ка худатон контрол накарда, соз накунед, равғанаша нарезед, обаша нарезеду таваккалаш ба худо гуфта штаҳай кунед, ҳай пеш мерад. вай беақлигарӣ ба медарод, вай таваккали худо кардан мани. худо ба такя кунед ҳамон вақте ки аз худатон тамоми чизи вобастагӣ кунеду баъд худованд ба такя кунед. баъд вай баракаш аст, ба вай ҳосил метиҳад. ягон ҷое на қуръон ба на ҳадис ба гуфтагӣ нест ки шумо худатон меҳнат накунеду таваккал ба худо кунед. ин беҳад зарур. ман ҳар дарсон ба ин чиза таъкид карда меистам, барое ки фикри хоми мардуми мо бояд ки гум шавад. дар нимамин мо чӣ хел кор мекунем? 10% нақша мекашем, 10% просто мешинем, обсуждат мекунем, байни якдигарон ҳамсӯҳбат машварат мекунем. 10%. 90% дига просто тахмин куруна кор мекунем. нигоҳ кунед, мо вақт надорем ки нақша кунем, не ки баъд хеле вақт меёбем ки ҳамин кора дубора 3 бора ислоҳ кардан гирем. диққат, вақт намеёбем ки аввал нақша кунем, коғаз ба дуруст кунем, не ки баъд мо як дунё вақт меёбем ки солош қати ки ҳамин кора аз сари нав такрор ба такрор ислоҳ кардан гирем. ҳама имрӯз сар карда схемаи коратона дигар кунед. 90% коғаз ба кор кунед. барои коғаз ба кор кардан пули бисёр намерам. як дафтар, як варақ, як ручка. фаҳмида истодед? як дафтар, як варақ, як ручка. 90% кора коғаз ба кардан гиред. 90% кора коғаз ба кардан гиред. коғаз ба ки бисёр кор кардед, пухта мешад коратон. хатоятон кам мешад. расходотон кам мешад. 10% вақтатона барои ҳамон кора иҷро кардан сарф кунед. ана ҳамон вақт ба коратон пеш мерад. бисёр мардуми хом чӣ гумон мекунад? гумон мекунад ки не, вақт нест, биё тезтар ба сари кор шем, тезтар кор кунем. ин ба монанд оне ки шумо ҳама имрӯз аз хуҷанд душанбе рафтанӣ ҳастеду, мошинатон бензин надорад, шумо мегӯед ки вақт нест вай бензин заправка кардан ба. шумо вай бензин заправка накунед, серавно раба мемонед ку. дуруст? серавно раба мемонед. барои ҳамон ман мехоҳам ки халқи мо коғаз ба фикр кардана ёд гирад, нақша кашидана ёд гирад ки кораш пеш равад. ба ҳамин мазмун ин гапа гуфта истодиам. ҳама имрӯз сар кард дигар шавед. ручка гиреду анамин 30 квадрата ёбед. таги мана ин дарсе ки ҳозир ман гуфта истодам, имрӯза дарсам ба ҳамин 30 квадрата чӣ хел ёфтагитона нависед.
ҳамаотон ҳаракат кунед ки ёбед. Кадоматон ки ҳамин 30 квадрата ёфта наша, нависед. Якум квадрат ба чанд кай? Мисол, якум 16. Бо дуюм куҷо ба ёфтед квадрата, сеюм куҷо ба ёфтед, чорум куҷо. Ҳамин 30 квадрата кадоматон ёфтед, уже значит ту фаҳмиди коғаз ба кор кардана, фаҳмиди майни сарад уже тайёрай. Якум задание ки шумо бояд ки таги вай бенависед он комментарий ба. Дуюм задание, кадом хел идеяҳо доред, таги вай бенавистан гиред. Якум чанда квадрата ёфтед, пункт ба пункташ нависед он. Якум мисол 16 квадрат дидам, баъд якта квадрата, аммо як квадрат куҷо? Квадрати калон ё квадрати майда ё чӣ? ҳамин навистан вай қатъи таҳлилаш қатъи нависед. Таҳлилаш қатъи 30 квадрат чӣ хел ёфтед. Дуюм, кадом идеяҳое ки доред барои бизнес кардан нависед. Ман мегираму мехонам, мебинам ки кадом идеяҳое ки бисёртар ҳаст, ҳамон направление ба уже дар бораи бизнес гап задан сар мекунам. Як дарс дар бораи бизнес, як дарс дар бораи пешравии шумо, фаҳмиши шумо карда рафтан мегирам ман. Барои ҳамон кадом направлениҳое ба ки идеятон ҳаст, идея навистан гиред. Идеяи шумо ҳеҷ ки намедӯзад, ахотар набароред. Чунки ҳамин ахотар набароред ки ҳамин идея ки шумо ба худованд додагиай ва шумо амалӣ кардан метавонед. Ҳеҷ кас фикри шумо дӯзида наметавонад. Дар ин дунё пур аст одамое ки идея худаша амалӣ кардан наметавонад. ҳозир ки идеяи шумо идея худаша амалӣ кардан ба ҳунар надорад. Идея худаша амалӣ кардан ба фаҳмиш ё ҳунараш нест, ё худаш ба бовариш нест. Идеяи шумо ҳеҷ ки ба дар кор нест. Навистан гиред. Ман мебинам ки кадомаш бисёр аст, ҳамон сар мекунам гап заданам. ё ки сеюм чӣ? Кадом направлениҳо ба орзу доред ки бизнес кушед, инуа нависед. Ман во падбор мекунам, кадомаш ба ки бисёр аст, ҳамон бисёр будагиш ба ҳавай сар мекунам кора дар бораи бизнесу дар бораи кора ташкил кардан чӣ хел гапҳо заданам. Хуб бародари азизам, анакун ахотар набароред лайк монед, ахотар набароред канали ман ба дар омада международный центр развития человека самоба, канали русим аст, канали англисим аст, дар омада гӯш кардан гирем. Ман онҷо роликҳои бақувват монда истодиам. Русия нафаҳми англисиш ба дар омадан гирем. Ҳозир англиси сар шуд. Маркази байналмилалии рушди инсон, англисиҳои ютуб, тоҷикиҳои вай ҳаст. Ҳозир мо барои ҳамон дар омада обязательно дигар дарсҳои мана гӯш кардан гиред. Майнаи саратон хунук нашавад. Ин ба монанди чӣ ай медонед? Ба монанди оби ҷӯш. ҳамин оби ҷӯш вақте ки ҷӯш мебиёяд 100 градус ба об меҷӯшаду дигар мешад, буғ ба табдил меёбад. диққат. Оби ҷӯш 100 градус ки гирифт, буғ ба табдил меёбад. вақте ки анамин буғ локомотиви поезда тела мекунад. диққат. об гум мешаду буғ пайдо мешад. майни сари шумо ҳамин точка нуқтаи фаҳмиш ба ки омад, то есть точка осознания ба ки омад, нуқтаи фаҳмиш ба ки омад, ҳаёти шумо дигар мекунад, шахсияти шумо дигар мекунад, мазмуни ҳаёти шумо дигар мекунад, нуқтаи нигоҳи шумо дигар мекунад. шумо тамоман ҳаёт ба дигар чизҳо дидан мегиред. ҳамон чизҳое ки пештартар фаҳмиш надоштед, намедидед ку ҳамон чиза диданаш сар мешад. не ки агар ки шумо ҳозир майнаи сари шумо 20 градус гарм шуд, ҳозир ҷӯшидагиш неку, буғ ба табдил додагиш неку, 50 градус шуд, шумо бас кунед, партед, ҳамин оби ҷӯш 50 градус ба буромад, оба кушед шумо, обратно вай хунук мешад, аз сари нав хунук мешад. вақте ки дафъаи оянда шумо вай аз бо мемонед, чойник ба ки ҷӯшад, бо аз 0 сар мекунад. он дафъа 50 градус ба буромадагӣ буд, шумо куштагӣ будед, вай обратно поён фуромадагӣ буд. бо баъд аз 0 сар мекунад. фаҳмидед гапи мана? мисол дафъаи оянда ки шумо мондед, вай аз 50 боло намерад, бо ҳамон 0 сар мекунад. барои ҳамон коре кунед ки анамин майнаи саратон хунук нашавад. ҳар боре ки ҳамин ман дарс гуфта истодам, бепрерив ягон дарса пропускат накарда, стабилна 1 сол мана гӯш кунед. 3 сол агар ки дарсҳои мана 3 сол гӯш кардан гиред, фаҳмиши шумо дига мешад. чӣ ба ҳамин фаросати халқи форсу тоҷик як чизаш бақувват ай. агар шумо бинед, мо ҳисоби мана ин ҳикояю ҳисоби притчу, ҳисоби нақлу, ҳисоби таърих нақл карда дарс метиҳанд. мана мисол нигаҳ карда бинедига, худи ҳамин дарсҳое ки мо мефтам 1001 шаб. ҳамин 1001 шаб ин сказка нест, ин ҳикоя нест. Ин
این یک متد آدم درستی است. هزار یک شب ровно 3 سال میشد. در 3 سال فهمیش آدم دیگه میشه. همین 3 سال اگه شما همین یک کرده گرفتید یک چیز گوش کردن گرفتید فهمیشتون دیگه میشه. برای همون تمام مکتب‌های عالی ببینید 5 سال 3 سال اول برای فهمیش کار میکنه، 2 سال دیگه برای پروفسیونالیسم متخصص شدن به کار میکند. من که روانشناس هستم، من آدم نظم میشناسم، طبیعت آدم میفهمم. برای همون حرکت کنید که 3 سال درسای من دور نشید. 3 سال گوش کنید، حیاتتون کلا دیگر میشد. کلا شما یک حیاتی میسازید که ممکن که آرزوهای خودتون زیادتر، آرزوهای خودتون بالاتر انشالله همچی میشود. هموطنان عزیز گرامی، دائما یار و رفیقتون دعوت کنید که این برنامه چشم امید گوش کند. برادراتون مراعی کنید، خویش تبارتون مراعی کنید. شما سببگار میشوید که حیات وی دیگر شد. برادرای عزیزم، با یک چیز دیگه هم گفتنی هستم. بسیار آدما پیش من میبیاد یا که پیش دیگرها میبیاد، پیش آدمای توانا میبیاد، پول قرض تید میگود. من شما به یک درسم گفته بودم که قرض نتید اون کسب. من خلاصه به اومدم که من مثال دو سه دیگه مثال این به حد ضروری چی. اگر شما فقط یاردم کرده گشتن گرید، پول قطع یاردم گشتن، علم یاد نتید دیگرها با این آخر عاقبتش شکل همین اولادتون به یک تا آدم توانا دیگه همه کم بغل میمونند، یا که همین درون همسنفاتون با یک تا توانا دیگه همه کم بغل میمونند. آخر عاقبت همین به میبیارد. همین به میبارد که درون خویش تبار با یا که اولادتون با یا که دیارتون با شما یک تا 2 تا یا 3 تا آدم توانا دیگه همش مردم ناتوان. نتیجه یک کسب پروست پول قطعی یاردم کرده همین. برای همون شما پول قطعی یگان کسا تقدیرش دیگه کردن نمیتوید. پول قطعی کم بغلی دیگه کردن نمیتوید. یگان راهی که دادر و خواهر و خویش تبار با یاردم کرده تقدیر وای به یک دیگرگونی آوردن میشد، این چی است؟ و یا علم آموزوندن. برای همون سببگار شوید که حیات دیگرها دیگر خل شود. خب سببگار شوید که حیات دیگرها دیگر خل شود. اگر که شما آدم با دائما پول قطعی یاردم کرده استید که 10 بار یاردم کنید و 11 بار اگر که نگوید نتوانید، خیلی ممکن همون مدت با دستتون بنا باشه که نمیتونم یاردم کردن، شما یک گنده میگود، شما بد میگود. من دیده استودیم که باور کنید نه مدت 7 سال یک آدم با دائما دستگیری کرده استودم. اون هفته یاردم پرسید، من گفتم نمیتونم کردن، چون که بودجتی و ما با حاضر پول نیست، چون که ما کرونا ویروس به بسیار آدمو یاردم کردیم، بالیسا با یاردم کردیم. 7 سال یاردم کرده آدم، 6 سال 7 سال یاردم. همه قدر گپای خنک نوشته است که وای با کامنتاری با گفتم خواندم دیدم من تو با قرضم نباشد، دلم چخیل کی شد. من گفتم خیر توکلت به خدا، تو حیات آموزوند. برای همون وقتی که شما همین با آدم خویش تبار و همین خیلی آدما با دستگیری کردن میگفتید یا من یا دیگرها، شما ما وای حیاتش دیگه کردن نمیتونیم، نبرد وای ما مفتخور کرده میماندیم. همین روز من قید کرده قبول کردم که یگون کس به یاردم نمیکنم دیگه. نکنید تو هم کس به یاردم، چون که یاردم کردگیتون فایدهش نیست. من این خیلی مجبور باشد و شرایط نداشته باشه و گپی دیگه به حد مجبور باشد شرایط نداشته باشد، مثلا کسلی باشد، اینوالید باشد و گپ دیگه و دستگیری کنید. یکی وقتی که شما میبینید که آدم 4 کلی بتون دست پنجی برزگاو بر این پالوان است، رود مهنت کند و یا همش مفتخور شده میشیند به جایی که مهنت کند. بعد همه آدم من نوشتم که من گناهگار بودم که همه قدر سال تو دستگیری کردم، دیگه همه امروز سر کرده تلفن من خاطرت برار. همین خیلی نوشتم من. برای همون من شما علم دادن سر کردن ما در کار. پول قطعی همه پرابلم حل کردن میشد بغیر از کم بغلی. کم بغلی پول قطعی حل کردن نمیتوانید. کم بغلی فقط حل کردن میشد راه علم قطعی. با شما عمر دراز، کسب و کارتون برکه میخوام. خدا حافظ تا برنامه آینده. 100 ساله شوید. سلام علیکم هموطنان عزیز و گرامی، صاحبکاران محترم. با خاطر شما رساندنی هستم که به نزدیکی نخستین مینی مستر کلاس ما برای صاحبکارا می شود. مرحمت نمایید. درباره چی ما اونجا گپ میزنم؟ درباره چه خیل استراتژی بیزنس ساختن، چه خیل کماندا ساختن، چه خیل بازار ساختن، فروش زیاد کردن. گذشته وقتی که شما این مینی مستر کلاس میگذارید، یکم چی پیدا شما میشد؟ از 2 بار تا 3 بار
прибыли шумо зиёд мешавад, чисти прибыли шумо зиёд мешавад. дуюм, бозоратон зиёд мешавад 2-3 бор. сеюм, бизнесатон масштабировать мешавад. чорум, система пайдо мешавад, як миқдори система пайдо мешавад бизнеси шумо ба. панҷум, командаи бақувват шумо пайдо мекунед. марҳамат намоед, ба телефонҳои даптаги ин ролик буда телефон кунед, рӯйхат ба худатона дароред. ин мастер-класс барои ҳамон одамое ҳаст ки мехоҳанд ки бизнесашона зиёд кунанд ва барои ҳамон одамое ҳаст ки мехоҳанд ки бизнес кушоянд. агар шумо бизнес надошта бошед, не ки орзу доред ки бизнес кушоед, марҳамат кунед, ин мастер-класс барои шумо хеле ёрдам мекунад. то боздид.